салом тамошобинон сазен назен саломати хубай бозори корвон даем тарафи тило бозор 12 дарвоза духтаро 12 дарвоза ки ворид гаштен роз таки биён ина панҷум қаторда инами нуқтаи савдо духтаро акция эълон кардагиян ҳамқа пижамаҳои хушрӯ доранд костюмчик пижама чизе дар кор айтона обтави кам ҳозима нархи донара мегум тона леки обтавиш бо арзон меша агар ки барои фурӯш гирифтанӣ бошад арзонтон мекунанд ҳамқа хушрӯа ира бинен борошон ҳамаш гуанҷои духтаро нигоҳ кунед инам пижамаҳои фасоне ки дидестен ку беҳад хушрӯай нархошон 80 сомон донада обтови боз ҳам арзонтар мешава фасониша диден духтаро шушта мепӯшен беҳад хушрӯ размерош хати ҳаст ина чӣ моделе ки дар кор айтона 80 сомон инами ду қатор 80 сомон инами қадар диден чӣ фасонак материалошон пахтагия материалошон пахтаи тоза материалошон бо иглакоша биненухи чӣ хушрӯан ҳамаш евростилай духтаро маъқултон меша бовар кунен беҳад хушрӯ нархи беҳад арзон хулоса биёен бо аз наздик хутон бинен костюмчикои эксклюзива мепурсен тамошобинон марҳамат ҷои апаи сабоадам қанавинкои фасон омадагай ҳозима шумода нишон метим медонен ино 4 5 чӣ доранд ҳамқа хушрӯ нархи беҳтарин апаи сабоад обтави кай тамошобинон неки нархи донаям метиятона арзон карда метиям мана марҳамат нигоҳ кунен 130 сомонана 130 сомона инами модело ҳамаш диден чанд та чӣ дорад диден нарукавнику хулос ина 130 сомон чӣ моделе ки дидестен 130 сомон касе ки обтови мегира обтовиш арзон мешава касоне ки омада наметона напай сабоада нависен хичон шумода мисол доставкатона равон мекунанд бинен чихо хушрӯ ишаишта фасона ишаишта фасон чи хеле гуфтум духтарако доставка доранд агар омаданӣ бошен биёен аз наздик як бурак тамошо кунен иям ами нархай ва иша бинен чихо хушрӯ чаяй 130 сомоне а ичи 150 ин модели 150 сомон мана ин бошад 130 сомон ёш ҳамаш 130 сомони обтавикода бо арзон мешава бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза тамошобино марҳамат инам 12 дарвоза биёен ряди ростаки панҷум қатор нем таги панҷум қатор даем тамошобино мана 12 дарвозара то охирша биёен панҷум қаторда ҷои апаи сабоата пайдо мекунен хулоса духтарако интихоб кунен ё ки агар наворда наида бошед нависен расмоша мепартан интихоб кунен доставкатон мекунанд ина занҳои азизи навортанҳо барои шумояи бисёр хоҳиш карден апаи сабоат беҳад навинкои фасон овардагай хостум шумода нишон дитем ҳам нигиндорош ҳастаи костюмчикора ҳам бенигинош нархошон медонен 50 сомон 60 сомон ай бовар мекунен ина марҳамат бо касе обтови мегираку обтовиш боз ҳам арзонтарай каседа дар корай ҳатман пеши апаи сабоат биёен омада наметонен бинависен доставкатон мекунанд нигоҳ кунен нигиндоракоша мастай хушрӯки бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза духтар 12 дарвоза ки медроен ку надиден ряди роз таки биёен панҷум қатор даяй ҷои апаи сабоҳат ба осонӣ пайдошон мекунен духтаро чи хеле гуфтум агар ки хитон омада натонистен ку нависеншона расмоша мепартан интихоб кунен доставкатон мекунанд обтовиш бо арзонай вои кара хушрӯгиша диден духтаро яна мутфасонай ё шолкои оригиналан ин разрезакша биден охи чихо хушрӯ марҳамат халаташ кати ҳози аз натониёшамаст нишонтон метим аҷоибот апаи сабоҳат бори навинка овардай духтаро 350 сома двоикай 240 сомон марҳамат ина каседа дар корай 240 сомонӣ анам хед воикачиҳои фасона аз ҷои апаи сабоҳат омада харидорӣ кунен духтаро нигоҳ кунен аз натониёшамастай ва сафедчам доранд ин арӯсако сафедчам дар кор боша дархост кунен шолкошон оригиналай мулоимаки хушрӯ боршон бори гуанҷоай биёен аз наздик бо бинен агар омада наметонен тамоми ҷо доставка дора апаи сабоат нависен обтавикода бо нарх арзонай марҳамат обтави мегирен дона мегирен муроҷиат кунен бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза духтаро 12 дарвоза ки ворид гаштен инҳа ряди роз таки биёен панҷум қатор тагинем панҷум қатор дая апаи сабоат биёен аз наздик як буракошона бинен ҳамқа хушрӯчаян маъқултон мешава уна хел двойкачиҳои боло чанд сумай аднатониё вора диден чихо хушрӯай 100 сомон ҳам сабукай ҳам материалаш роҳатай бовар мекунен ина икинҷдаста ҳамира гуфтистен инаҳа аҷоиботай духтарако пахтаи тозаи шушта мепӯшен зини нав кушода шудагиай духтарако
двойкача ра бинен апай сабад магазин навшак шудагай хушруги двойка ра бинен охич фасончаян ҳамин 200 чанд сум двойкаян ҳози акция рафтаста 150 сомон мана марамат дта расветка дора бори гуанҷу ай тамошобина д расветка дора ина марамат дар кортон боша бинависен доставкатон мекунан ҳам хушручай охи сифаташ ко бо тамоман фарқ кунанда ай бори гуанҷу ай тошкент ҳама тарафа фарқ мекунад духтарои ҷиҳати сифат мана нигоҳ кунед духтаро 150 сомон ана ёш боша бо тройкачаян ёра боша ина оригиналш духтаро оригинал бори гуанҷу 120 сомона беҳад хушру ё материалашон ҳичи намешава шушта мепӯшен тамошобина ина омада наметонен бинависен доставкатон мекунан апай сабоад асосан оптавикай леки шумода ина арзон карда дудестай донадаям ана оптавико барои савдоям шумо метонен омада аз апай сабоад харидорӣ кунен борошон барости арзонай ира нигоҳ кунен охи ҳамаи чӣ доран чӣ костюм чӣ кок чӣ уну пинюаро чанда аниқа хушру ура бинен духтаро борошон необычный ай аҳамиятен борошон эксклюзивай биёен як бурак тамошо куненда маъқултон мешава бозори корвон тарафи тилобозор 12 дарвоза духтаро 12 дарвоза ворид мегарден диден ряди ростакӣ биёен ина 5 қатора тагиш ҷои апай сабоҳат чизе ки нафаҳмиден рақамашон ҳаст дар рӯи экран муроҷиат кунен бо пурра шумода мефаҳмонанд